дар ҷамоати деҳотӣ далёни болои ноҳияи Деваштич ки барои рушди соҳаи кишоварзии иқлимӣ хеле мусоид дорад, ҳар ваҷаб замин самарнок истифода мешавад. Обу хок ва иқлими ин минтақаи вилояти Суғд ба кишту парвариши картошка мутобиқ буда хоҷигидорону аҳолии картошкаи хушсифат ва аз нигоҳи экологӣ тозаро истеҳсол менамоянд. соли 2024 дар ҷамоати деҳоти далёни боло 970 гектар кишти картошка гузарондем. нақша дорем ки дар соли 2025 ҳаминро ба 1100 гектар расонем. заминро тамоми аҳолии ҷамоат самаранок истифода бурда барои гирифтани ҳосили дилхоҳ кӯшиш карда истоданд. асосан дар ҷамоати деҳоти далёни боло бисёртар кишти картошка, ғалладонагӣ, гандум, ҷав ва дигар намуди зироятҳоро кишт менамоянд. ноҳияи Деваштич аз минтақаҳои асосии кишту парвариши картошка дар вилоят ба ҳисоб рафта. хоҷигидорон бо истифода аз шароити мусоидӣ фароҳам гардида ва дастрасӣ ба обу замин ҳамасола майдони кишт ва истеҳсоли картошкаро зиёд менамоянд. дар кишту истеҳсол тухмиҳои хушсифат ва серҳосилро деҳқонон истифода намуда ҳосилнокиро аз ҳар гектар то 300 центнери таъмин намуданро нақша доранд. дар заминҳои худ картошкаи сурхи дупӯста алидин кардем, барои он ки ин ҳосилаш ҳам нағзу тез мепазад, ҳам харидоргар. ана 2 гектар рози кишти картошка тайёр кардагӣ, ягон ваҷаби замини мо холӣ намемонад. ҳамасола зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсоли картошка ба фаровонии бозори истеъмолӣ ва дастрасии шаҳрвандон ба маводи ғизоӣ равона гардида аз татбиқи ҳадафи олии ҳукумати кишвар таъмини амнияти озуқавории мамлакат гувоҳӣ медиҳад. дар ноҳияи Деваштич ҷиҳати рушди соҳаи кишоварзӣ, баландбардоштани ҳосилнокӣ, гирифтани 2-3 ҳосил аз як замин, истифодаи тухмиҳои хушсифат ва риояи ҳатмии қоидаҳои агротехникӣ таваҷҷӯҳи хоса равона мегардад. мана картошкакория сар кардем, ҳозираш ба 70 гектар коридем. бо мана ҳаво сал вай шавад, мо он нақша гирифтем ки парсол 250 буд, ин сол 300 гектар ба мерасонем. ин ҳамин раҳмат мо замина додан, мо он ина кор карда, самаронро истифода бурда, мана хона кардостим, тӯй кардостим, трактор гирифтостим. аҳолии ноҳия аз ҷумла сокинони ҷамоати деҳоти далёни боло таҷрибаи истифодаи самарноку оқилонаи заминро дошта ҳамасола ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд ва баҳри таъмини амнияти озуқаворӣ дар кишвар содироти маҳсулоти кишоварзӣ саҳми назаррас мегузоранд. айни ҳол дар хоҷигиҳои кишоварзӣ кишти картошка ҷараён дорад. маслана муҳиддилозода, далел алишерзода, шоира мубинзода. ахбор.